аями рӯзи иборатан дига рӯзи қатимо неста. Валлоҳ қасам ака, ҳозир ман мерам гудакта чӣ мешавад ту миёй каштали мара мехабӣ. Агар гирёнаш карда бошам, номард бошам, ин асонид бачам. Ҳозир ман инстаграмиш дуромадам, мора блог каргаям, аймон Абду ту Тоҷикистон мера чиқар кота нигоҳ мекунӣ, чиқар тоҷикора нигоҳ мекунӣ? Мега мара гуфтан ки мара дар Дубай хона мехаранд, ман дига намерам Тоҷикистон. Ман хирсандам ки тира ба як хона дар Душанбе просто харидам. Ҳиҷронта, номуста, ҳама чизда. Ман просто ку эмоцион ку буд шидаги фаҳмиди шам хеле таги будак яки гиряк меякунам, хеле гирям омад талх. Ака берӯз чо кадӣ? Ичи дарди сар омуда. Ман қатити ба ранги коригар гап мезанам, ман қатити акаузари намекардам бояд. Бардош, салом алейкум. Ҳама навиштесан ки Абдуда ответте ака, ответте. Бародаро, ман дига ягон хел видео намекунам. Вақте ки ҳами видеоро карда будам, гуфтам ки ҳами аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиз намедонам. ҳамон чизо қатима местам, баро ки учсо дар кор нестан, учсо байни ман ва Абду буд ва ягон кас видеош дад накуна. ҳамун видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чира дабавид накед. ҳаматон дар раҳмат ки мара правил нафаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. пешравита мехоҳем. Ассалому алейкум бародаро, рости гап айхом бедор шудам. Дидам ки олиям бисёр аз сторис оиди танқиди Абдурозиқ. Бародарҷоно, илтимос бием бас кунем, бием дига сторис накунем, барое ки слишком бисёри бад шид ва мазиқ шидестам ки ҳамон додара ҳамақа танқид кардестай. Илтимос бародаро, ма видеора ба ӯ хотире накардам ки мақсад ҳамамон дар болош чапа шавем. Ман просто обиднам шуд ки 3 сол ман меҳнат кардам, нав реале вақти кор кунем шид ки ҳам хеле кор шид. Таваккалш ба Худо, ҳарчи бод обод. Ман барои ӯ видео кардам ки мара дар уҷа танқид кардан, таҳқир кардан, угражат кардан, гуфтан ки намерай маҳкам некунем фалон кор. Неки гузашт рафт ҳамаш. Бием бародаро, тонем дастгирӣ кунем, натонем нарасем ҳамон додара. Агар ман хайп мехостам нашоти ҳамин тема, оли 10 та видео буд дар ютубам. Дига ягон видео намебурам ва дига ягон видеом дар ютубам нест ғайри ҳамон. Таваккалтон ба Худо, раҳмат.